ассалому алайкум тамошобини иззатманд, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем Нурида Тоҷи Сар ва бигзор ки ҳамеша лабонатон пур аз табассум бошад ва ин соли нагуфтан омад ки соли ҳамдона ва дар соли ки акум қадам мегузорем соли мурғ, яъне ки бигзор ки ҳамеша мисли мурғои пурпаш пуртухм ҳамеша пур аз файзи баракат бошад. Як қарсак мезанем ба хотири соли мурғ. зинда бошем. Бо соли ҳамдона хайру хуш мекунем ва барои ҳама эҷодкорон, санъаткорон ва ҳунармандон дар соли 2017 муваффақият, тамоми хушҳои зиндагониро таманно мекунем. Фара гуфтан омад ки имрӯз ҳамаи мо шумо сарҷамем дар инҷо ва ин сарҷамии мо барои студияи Elegant Production ки ҳамаи мо шуморо имрӯз дар ин тарабхонаи зебои Зебонисо сарҷам овард. студияи Elegant Production бо сардорияти Раҷабалиҷон. Бори дигар хушомадед мегӯем Нурида Тоҷи Сар.